Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, посёлкаи Нефтяник, ҷамоати Гулистон, маҳаллаи Тезгари Боло ва пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем. 8 дар хона мебошад ва 6 сотиқ замин дорад. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. бародаро, инҷо фундаменти зали калон бо подвал ва калидораш мебошад. 3 дар хона ва ошхона, кухнӣ, ҳезумхона ва ғайра. Инҷо бошад бародаро, ҳоҷатхонаи берунӣ мебошад. Хона як ҳоҷатхона дорад. шурӯъ мекунем худи биноро. марҳамат дӯстони гиромӣ, бинои истиқоматӣ аз якум ҳуҷра, яъне зал, меҳмонхона сар мекунем. ин хона як ҳуҷра невуд, 2 ҳуҷра бояд мешуд. Барои ҳамин шумоям метавонед 2 ҳуҷраш кунед. мегузарем ба ҳуҷраи навбатӣ. инҷо бародаро ҳамчун ҷои хоб, спальням гуфта мешавад. хона 2 ҳаммом дорад, якташ дарунӣ ба пурраги тайёрае. марҳамат тамошо кунед. Ва боз дуюм ҳаммом аст, берунӣ мебошад, тайёр нест, фақат ҷош тайёрае. мегузарем ба охирон ҳуҷра. инҷо бошад охирон хонаи истиқоматӣ мебошад. хотиррасо мекунем ки свет ҳамавақта, обам ҳамавақта мебошад. документошам 100% аст. хона 2 та подвал дорад. якум гиша аллакай нишон додагӣ будем, фундаментош рехтагиай. марҳамат, дуюм гиш. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 8 дар хона, 6 сотиқ замин, свет ва об ҳама вақта мебошад. документошам 100% аст, ягон проблема нест. нархаш 290 000 сомонӣ ё ин ки 25 500 $, ё ин ки 1 875 000 рубл. бо арзон ҳам мешавад. аз номи канали Домти Ҷен гап занед. хона ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, посёлкаи Нефтяник, ҷамоати Гулистон, маҳаллаи Тезгари Боло. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ҳамаш WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони гиромӣ, мо боша хайру хуш мекунем. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон боша.